Дунёи забонҳо, валейкум салом, муаллим, хуш омадем. Дунёи забон, дуюм лайк. Раҳмат, раҳмат барои лайк. Хушомадам, нашудагӣ буд. Чихе, муаллим? Биби Зайнаб, салом алейкум. Валейкум салом, апаҷон, хуш омадем. Ҳама каса хуш омадем. Аз бари боло гузарем. Гуфтам, кани як эфир сартам мешавад ё не. Шаб нашудам, ка хостам эфир кунам, нашуд. Ҳозини хайрият, ки шуд бо камтарака. Апаи Зайнаб, чӣ хелин, чӣ ҳол дорем? Муаллим, одамотон бисёр шуда ё не? Соат ягон хе шуд. Ҳамеша ман плейлисти вай монда, хоб рафтагӣ будам эфиротона. Апа, ман ҳаминҷа овоза пас мекунам, эфир рафтан мегирад, калима тарҷума дорам. Майли, майли, муаллим, раҳмати калон. Дунҷа гуфте, нафаҳмидам. Гуфтам, ки соата ягон хута бисёр шуд ё не. Пешрави каналатон чӣ хел? Шаб эфири англисиётона монда, хоб рафтагӣ будам. Эфироя ку. Дунёи забонҳо, ҳа, бале, зиёд шуд. Худо хоҳад, мешавад оҳиста оҳиста. Аз он ман ҳазору чанд шудааст, 1050 бошад. Намехе, шумо бисёр эфир мекунед, мумкин бисёр шавад. Соататон бо тезтар вай мешуд, буд мешавад, худо хоҳад. Дунёи забонҳо, ташаккури зиёд, раҳмат, раҳмат, дастатон дардо набинад, раҳмат. Якдигара дастгирӣ мекунем, худо хоҳад, ҳама вай мешем. Куртои милли, ассалому алайкум. Валейкум салом, хуш омадед, дукона. Бари боло гузарем. Қариб соатое буд кардед, куртои миллӣ. Сообщество дина ҳуй шуд, аз они ман хурсанд шудам. Дар Тоҷикистон мумкин нашавад гуфтагӣ будам, ки не, сообщество ҳуй шуд, сообщение омад, гуфтагӣ бар ин ҳазор шудӣ гуфта. Дунёи забонҳо, 42 соат додаям. 42 соат барои ки, барои ман ё барои шумо? Басир навдяк эфирми ҳамҷа қати шумо гап задам, Гулсараҷон, эфир дар хотирам расид. Гуфтам, як сартам мешуда боша ё не, ки агар нашавад, бегаҳ рафта пул мемонам. Гуфтам, ки не, яке шуд. Ман гуфтам, ха, кани эфир кунем. Басир навдяк, салом. Валейкум салом. Куртои милли, 300 соат дорам. 300 соат общий, куртои миллӣ, эфир карда истодед ку. Ёгин, салом, апаш, ягон чизи хӯрданӣ нест? Палов кӯдако хӯрдем. Қа телефона гирифтам, кани бинам дунё чӣ гап гуфта, якбора эфир шуд. Куртои миллӣ, гиря, гиря накунед, ҳоли ҳамаш соз мешавад. Дунёи забонҳо, бале, барои ман. Ҳачхенас, 42 соат нормально барои эфир ё ки барои ҳамин вай плейлистое тамошо кардан бошад ё якҷоя метиҳад ҳамаша? Амин теҷе, салом. Басе 91 тече, салом. Минут 11 000 буд, ҳозир 7000 шуда. Минути шумо, Басир, вай ҳамин 26 рӯза, 28 рӯза нишон медиҳад. Амин теҷе, ключо тамом шудай. Ҳо, амин теҷе, ҳоли Тоҷикистон карантин, магазино маҳкам, ключ нест, ключо тамом шудагӣ. Кӯдако ҳамҷа ролик бозӣ дорам, чӣ мекунанд, ки ғалоғула. Ё ин куртои милли, чанд код дори, апаш? Чанд подписчик, ҳазор доранд? Ёгин, куртои милли, дунёи забонҳо, бегоҳ чанд бор даромадам, эфиртона наёфтам. Гуфтед, эфир мекунед, наёфтам. Нашуд, муаллим, ҳама қад эфир хостам кунам, нашуд. Нуриддин Давлатов, алло. Зайнаб Саидалиева, салом додам, напурсидам. Ситора, чӣ хел шумо? Апаҷон, нағз, шумо чӣ хел? Куртои миллӣ, чӣ ба ёги не, просто. Дунёи забонҳо, салом. Басир навдяк, бале, чанд кас гуфт, минуторо предиста. Ҳам минута кам карда истодааст, намедонам барои чӣ. Ёгин теҷе, барое ки ман оқа соат надорам. Соати шумо чанд, ёгин теҷе? 300 соат ами эфир кардан куртои миллӣ, значит, видеошон просмотр надорад, аммо эфир ба 300 шудагӣ. Куртои миллӣ 1175, ами 1175 куртои миллӣ тамошо намекунанд видеоҳои шумоя. Соат шудагӣ не, ҳами чанд рӯзе ки эфир кардед, ҳавай соат шудагӣ ба фикри ман. Басир 91, салом, апаи Зайнаб. Апаи Зайнаб, Басир 91 салом гуфта истодем. Ёгин, чанд подписчик доред, чанд соат? Берам мечаспад ки. Очаҷон. Ёгине, соз будай аз шумо. Хай, ман рафтам, апаш, лайка мемонам, мерам. Раҳмат, Ёгин. Ёгин, 91 минут доштам, просмотр 8000 буд, ҳозир 4000, тавба. Ёгин, 50 соат. Ёгин теҷи, хай. Дунёи забон, ман ҳамин овоза пас мекунам, эфир тарҷума дорад, тайёр кунам. Майли, раҳмат. Ҳақиқат Офика, салом алейкум. Валейкум салом. Ҳақиқат Офика, хуш омадед. Аз бари боло гузарен, кани гап занен, чӣ хату хабар? Дизлайк мондааст. Асир 91 течи, узр, кор бошад агар, саросима нестам. Кор дошта бошед, вай немегам. Басир 91. Басир 91, ҳам просмотр ки дар главный каналатон ахираш ҳавай бошад ё ки канали навистагӣ, ҳамон просмотра гуфта истода ё аналитика дидем? Аналитика ба нишон дода истодааст. Кадомаш? Куртои милли, апай Басир, чанд соат дорем? Ҳақиқат, ключ де. Ключ нест канали ман, ключома кашида гирифтагӣ ютуб. Басир 91, 205 соат буд, надидам дига. Дунёи забонҳо ҳеҷ гап надорад. Гулзара систе. Гулсара систе. Басир 91, через Гугл. Куртои милли, фаҳмо. А, через Гугл, а через Гугл кам шудагӣ ҳам соат? Тоба. Аввало ман сарфам намерафтам кам зиёд шавеша, чунки наметонистам аз Гугл даромада дидам, ҳозир медаром ки не даромадам ки 1000 шудааст. Баъд ҳоли намедонам, боз зиёд мешавад, кам мешавад, ҳоли бо маълум мешавад. Куртои миллӣ, фаҳмо. А куртои миллӣ соат ҷамъ мекунен. Видеоҳое баша чӣ кунен, рекламаша чӣ хел кунен, ами менависен ку видеоя сарлаҳвеша. Аввай тегу хештегу ҳаминҷоҳошо нағз кунен, ага бо просмотр бисёртар мешавад. Ҳақиқат админка, абаҷон, чанд қа соат дорӣ? Соатам 1000, Ҳақиқат Офикал, 1000 соат шудааст. Ман чӣ қадр аввало бисёр эфир мекардам, хе чӣ хе ки соатам кам? Сообществам ҳуй шуд, ҳамин дина буд, кай ҳамин эфира сообществам намешуда бошад? Одам меомада бошад. Ина сообщество кунем, кани мешавад ё не? Сообщество монем, ҳозир одамо мебиёям ба фикрам. Ҳақиқат Офикал, мана ҳамин сурата мечиқидам, ключ дода мешуд, ҳозир нест, намедонам. Ман дар Тоҷикистон барои ин бошад, маҳкам карда бошад. Ҳама ключ дорад, ман надорам. Барно бо салом, созен ҳама каса. Соз, Барноҷон, шумо чӣ хел? Хуш омадед. Писарчатон аст, чо карда гаштену? Ҳавои мо ҳамқа гарм, видеош медиҳам, ки ҳаво боронӣ. Ҳоли салқим дастиҳан Германия. Тоҷикистон гарм, ҳозир бегонӣ шудагӣ, ҳамқа офтобаш гарме, ки дар намебуроем. Васир анча шудагӣ, апа, канал кушоданатона. Канал кушодани ман, Гулсараҷон, октябр буд, 16 октябр ҳамихе кушодагӣ буд. Видеои чӣ намепартофтам, сарфам намерафтам, баъд оҳиста оҳиста тамошо кардаю пурсида ҳамихе ёд гирифта. 2 феврал ба ё дуюм ё 3 феврал ман видео партофтан сар кардам. Кушодана ман не ки чихтара пеш кушодагӣ буда. Барно бобеҳо боронӣ задаиста, ки мо ба ҳамқа гарме, ки дин ҳамун қишлоқ рафтагӣ будам, салқинак, шаршара, ҳавои тоза. Хиёл мекунӣ, ки набиёӣ. Бо шаҳр гармтар кӯчем қишлоқ, ҳамқа гарме ҳаст, ки аку мерем, ба фикрам, кӯдакҳои гитои бо ҳами агарото хуш нашавад, гуфта метарсам. Шумо кай кушодем, Гулсара, канала? Шавкат Эвазов, салом, нуҳум лайк. Ваалайкум салом, хуш омадем. Раҳмат барои лайкатон, раҳмати калон. Соима Давлатова, салом алейкум, ҳамакаса созем. Алейкум салом, апаҷон, хуш омадем, аз бари боло гузарем. Онҷа гап задам, гуфтам, як кани эфир сартиам, агар нашавад, мерам, пул монд, ки не, як чӣ шуд. Эфир шуд. Меваи хӯрда шидагед охи, аппаи Соима? Обураи нуҳум мондум лайка, дӯстам, ба лолазоре. Раҳмат, овораи нуҳум километр. Кроссовкиҳо чӣ хел савдо карда истодед? Соима Давлат, гап гап да. Кроссовки роӣ кунен охи, овораи нуҳум километр. Барно бове кадоме дизлай монда, дастош хорида чӣ? Ҳамин якта бекор ҳаст, касе эфир кунад, дизлайк мемонад, намедонам ки бошад. Як одам я. Овораҳо савдо кардаистам. Ҳа, Тоҷикистон роӣ кунен охи, овораи нуҳум. Овораи нуҳум, нигарон набош. Ҳечи надорад, хунук зад. Фақат харида хӯрдаистем. Олболу харидам, қариб як 70 сомон, намедонам чанд кило шуд, 10 кило шуд. 7 сомони килош. Шаҳноз Медиа, ассалом, апаҷонам, чӣ хел шумо, ҳамакаса созем? Соз, Шаҳнозаҷон, шумо чӣ хел, чӣ ҳол доред? Писарчаҳои асалак нағз? Баъдам олболя гирифтам, ин қаш компот кардам, қаш мондам. Хушбахтии мо, салом. Валейкум салом. Хуш омадед, хушбахтии мо. Дӯзанда ва пазанда. Салом, дӯстон. Валейкум салом. Хуш омадед, дӯзанда ва пазанда. Хушбахтии мо, 12 лайк. О, 12 лайк шуд лайкҳои ман. Раҳмат, раҳмат барои лайкотон. Басир 91 моҳи март буд, апа, ҳамин сол ай шуморо дидам. Ҷон Гулсара, ман ҳамин ба фикр дорам, ки 16 октябри 2019 канала кушодаму ному ҳичи намонда, чӣ қадр вай кардам, баъд оҳиста оҳиста ёд гирифтам, 3 феврал ба видео партофтам. Бисёр ютуб медаромадам пештарою, сарфам намерафтам, хеле видеопартоӣ ва ёша намедонистам. Шаҳноз Медиа, шукри Худо, апаҷон. Нағз бошед. Дӯзанда ва пазанда, саломат бошед. Раҳмат, дӯзанда ва пазанда. Саъдияхон Маҳмудова, ассалом, ман омадам бо лайк. Раҳмати калон, апа, хуш омадед. Хаста набошед. Корое шуде? Хона расидем, апаҷон? Соима Давлатова, дӯзанда ВП пазанда. Нами беҳтарин кадбонуи чӣ? Нин чӣ? Дӯзанда пазанда, апаи Соима дар шумо чизе гуфтаистам. Соима ҳози валлоҳ Шудам бигӯ, Ситораҷон. Ҳа, охи 2009 сол ман дар Ютуб будаму Москва будам, ама фақат дар интернет будам. Не ки ҳамин видео чӣ хел партофтану вайша намедонистам. Ба оҳиста оҳиста пурсида пурсида ҳозир гуфти апаи Соима ки бало шуда. Шаҳноз, мо берун рафтестем, апаҷон. Мемра вайфайум бо меом шумо дар кам дам гирифт. Басир навидага фаҳмо ягон кас хати монанд кардиам, дар охираш ҳаст ку дата регистрация. Ҳа, аз они ман ҳамин ахираш ба ҳаст. Ҳозир бинам кани чандум, точно худамам иқа намедонам. Ҳозир мебинем главный канала кани чандум число. Ман фақат медонам ки 3 гирифтам бо ан чиза. Гарҷо даромадам чӣ меша? Саъдияхон Маҳмудова мечаспад эфир. Соима Давлатова, апаи Саъдияхон, хуш омаден. Не, апаи Саъдияхон, апаи Соима, хуш омадем гуфта истодем. Дӯзанда ва пазанда. Соимаҷон, кадбону нестаму бари Ютуб худма маҷбур карда мепазам. Фақат дӯзандагия нишон диҳем. Дӯзанда ва пазанда апа бошен, хоҳар бошен. Год рождения тон чанд, дӯзанда ва пазанда? Ноза Сабр, 14-ум лайк. Раҳмат, Нозаҷон, раҳмат барои лайк, хуш омадем. Сафия Аюбӣ, салом алейкум, апаҷон. Ваалейкум ассалом, Сафияҷон, чӣ хелен, хуш омадем. Коротон нағз, кӯдако ҳама соз? Ноза, ассалому алейкум. Ваалейкум салом. Соима Давлатова, дӯзанда ҳастен? Ноза, назмитон ҳама каса нағз, раҳмат, Нозаҷон, шумо чӣ хел? Чӣ кор карда гаштен? Чӣ ҳол дорем? Дӯзанда пазанда Ютуб ҳам хел маҷбур мекунад. Сафия Аюбӣ, худо ба шукр, апаҷон, соз, раҳмат, ҳа, нағз бошед. Дӯзанда ва пазандаи Ютуб маҷбур мекардем барои пухтан. Мекунад мепазам. Ноза, шукри Аллоҳ, нағзам, хонада бекор. Нағз бошед, Нозаҷон. Сафиябону, дар корен ё дар хона? Куҷо бошед шумо, одами коргар? Апаи Соима, имрӯз рӯзона чӯби дастатонро партофтен чи? Ҳеҷ кас нагурехта истодааст ми? Ба вай кардам. Нозаҷон, кор будем пеш ё фақат ҳозир бекор шудем? Ноза апаҷон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Раҳмат, раҳмат, Нозаҷон, хуш омадем. Сафия, ҳамин дар очирати документ истодам, апаҷон, аз соати 11:30 омада то ҳозира очиратдаем. Кани бинам документом чӣ мешавад. Гражданство дорем, гражданство ё нест, Сафия? Соима Давлатова, вале дар пушти даром нигоҳ дорам. Э, апаи Соима, монда нашавен охир, биёен аббари боло гузарем. Ноза апаҷон, ман мехонам, кор намекунам. Хай, охир мактабо сар шуд ё ҳолиам карантин? Аз он мо карантин то август аст. Соима, Сафия, чӣ хел документ? Чӣ хел документ кардестуден, Сафия? Ноза Сабр, не, карантин, апаҷон. Ҳа, карантин через интернет дарс ё ҳичи? Мо бачаҳои мо ҳичи не, отдых карда гаштем. Ба се навди як ҳафт кас нишон метиҳад, се кас навишта иста. Аввало балкон мешинам, Басирҷон, зиқ нашавӣ. Паси парда гуфтӣ ва ё ки Ҳафт кас навишта. Сафия, документи чӣ гуфтен ба? Мерен регистрация карда кунам. Документ надорам, насиб карда бошам, мегӯм документ бикунам. Соима Давлатова, бо айсар ҷамъ мекунем, месупорем да вид на жительство. А, апай Соима? Басир Набдиак, чӣ ба апай Соима? Чӣ бо ин хел чепе шуд, апай Соима? Ҳа, Сафияҷон, зиғ нашавем. Аку ҳар 3 моҳ чӣ мерафтен, а, за граница, ҳозир намерем. Нақс шуд ку. Басир Набди, документҳо безеб. Апаи Соима, чанд сол шуд дар Россия шумо? Ҳоли мо паспорт хориҷӣ кардем, чор кӯдака гирифта рафтан дар кор. Намедонам, ин раҳо кушода мешавад ё намешавад. Блок питания 93, салом алейкум. Алейкум салом, хуш омадем, блок питания. Аз бари боло гузарен, лайка монда. Соима Давлатова, намедонам, ман сертификати забони русӣ надоштам, ба аттестат роҳӣ карда будам. Барои ҳамин боша. Боло гузарем. Корҳо рафтем бо 2012, 11 амхе рафта омадан гирифтему. Ман 3 сола чӣ кардагӣ будам, документи 3 сола доштам, наметавонам чӣ хел гашта насупурдам. Тоҷикистон омадам, ҳамин қати вай чӣ шуд, аннулировать шуд. Ба фикр ман ҳамин масъала мерам. Рӯз шанбе насиб роҳоша мегӯем шумо ба Сафия Аюбӣ. Басир Навдияк, назди юрист мерафтем. Зузу Имомова, 15-ум лайк. Раҳмат барои 15-ум билетатон, Зузу Имомова, хуш омадам. Хуш омадем, Зузуҷон. Аз бари боло гузаред. Эфир доштем, рафтагӣ будам эфир. Ман диплом дорам, Гулсара, намедонам чӣ хел мешуда бошам документ кунима. Дипломама ҳоли нав як сол шуд гирифтагима. Соима Давлатова, не, патент айра доштам, всё равно барои ВНЖ бо бигзари охи. Ҳо, имтиҳон месупорем. Басир Зузу, салом, худет шав коммент мон, ман оқасоз намеёвам. Ҳа, Зузу Имомова, ҳамин Басир 91 башавем. Басир 91 нависем, осонтар мебарам. Зузу, иҷа гап дар бораи гражданство рафта истай, ҳа? Ҳо, Зузуҷон, шумо гражданство дорем, кани гап занен роҳоша. Инҷа ҳама дар бораи документкунӣ. Сафия Басир, агар инстаграм дошта бошен, дар инстаграм ҷавобша да ман нависен. Бародарҷон, инстаграми ман Сафия Аюбӣ. Сафияҷон, ин кас Басир 91 номашон Гулсара, ин кас хоҳар. Манам чи ман диплом соли шиш гирифта. Не, дипломи медучилища ду будаму, бо дипломи биология, химия хонда тамом кардам. Ҳавай Зузу Имомова, ман хостам, хай коммент мемонам. Зузу, не, ман РВП дорам. Фирӯза Худоёрова, салом ба ҳама. Басир Сафия, ман зан, инстаграм надорам. Сафия Аюбӣ, а, бахшиш ҷонам. Зузу, салом, ҳамсинф. Ман дорам, яке да касе дар кор бошад, аз ман мегирӣ. Фирӯза, чӣ ҳоло дорӣ? Тинҷ, Фирӯзаҷон, ҳаминҷа шиштем. Сафия, бахшиши зиёд, нафаҳмидам, апаҷон. Ҳеҷ гап не, манам хе бача хиёл мекардам. Дорамо нафаҳмам. Ҳамин ном мегирам диг. Сафия апа, ман шуморо чӣ хел ёбам, ки ҷавобша гирам? Сафияҷон, номерашон ман ба ҳаст, метиҳам, гап мезанем. Ватсап дорам. Соима, мара гуфтанд, ки аттестат агар соли 92 сол бошам мешавад. Аттестати мактабатон, мактаби миёнаи тамом кардагитон вай, апаи Соима? 92-юм сол. Ҳа, ман аттестати ман кадом сол? Мо 99-ум сол тамом кардем. Басир 91, ҳеҷ гап надора, охи иҷозат нест, номи худам барои номи бачамай. Ҳо, ҳо, фаҳмо, фаҳмо, Басирҷон. Басирҷон мегӯям ку бисёр. Басир 91. Зузу, да шумо будем, Басир 91. Зузу, коммент монен таги видеои мешавад. Апай Соима, дуюм сол тамом кардед ё 95? Басир шуморо меёбам худам, агар ҷавоб ёфтам. Сафия. Соима Давлатоваҳо, мактаби миёна. Фаҳмо, апаҷон. Сафия, раҳмат, апаҷон. Хай, Сафия, регистрация ҳамин рӯз мешавад ё ки дер шуд? Бегаҳ шуда? Мо ба соати 6:40. Шумо дар Москва будем, Сафия? Мо нисфи шаб инҷа мешавад, марда гап мезанем, ки рӯзи калон Москва. Ман мегӯям, ҳоли дар шумо офтоб нашидааст. Басир. Зузу, ман ягон бор надидам та охи. Субҳон ТВ, салом алейк. Валейкум салом. Сафия, оли очереда истодам. Ха, истен. Салом, Дилаҷон, хуш омадед. Аз якта якта билет гирен. Субҳон, Диля. Инҷа билетҳо намедонам чандум билет шудаги. Лайк. Як нафас 74. Ассалому алейкум. Ваалейкум салом. Як нафас, хуш омаден. Соима Давлатова. 92 мактаби нопурра тамом кардам. 95 туюм шудагӣ. Аттестататон акнун аттестати нопурра ба фикрам, а? Ҳаваи 200 сомон тем пурра карда метиҳад ку. Сафия Аюбӣ. Калуга дапа. Ҳа, ҳа, Сафияҷон, Калуга гуфтем. Инҷа духтари амбаи ман инҷа зиндагӣ мекунанд. Чанд сол шуд, ва ё гражданство доранд. Худашон дар магазин кор мекунанд. Субҳон, ключ наметиҳ, апа? Субҳон ТВ, додари азиз, ключ надорам. Як нафас 74, созен, хубен? Хуб, раҳмат, як нафас. Шумо чол дорем? Басир 91, агар диплом дошта бошӣ, ба фикрам, аттестат намепурсанд. Як нафас 74, 15 минут баъд эфир дорам, бигзанен админ. Хуб, агар тамом кунам эфира, мебиём. Диля, салом алейкум, духтаро, созен ҳама каса? Диля, барои ҳамаи духтаро салом гуфта истодем. Басир 91, Диля, салом. Сафия Аюбӣ, валейкум салом, Диляҷон. Ҳа, апаи Сафиям, хе, апаи Рухшонаам духтари ама мешаванд, дар ҳам Калуга зиндагӣ. Калуга бисёр хешои мо бисёранд онҷа. Тоҷико бисёр мегӯянд. Диля, салом, Басир. Соима Давлатова, салом, Диляҷон, сози, хубӣ? Апаи Соима пурсида истодам. Фирӯза Худоёрова, ман да граждан супоридам. Ҳай, табрик, муборак шавад, Фирӯзаҷон. Чӣ нағз? Соима Давлатова, дипломи Россия бошад, мешавад? Ҳо, фарқаш чӣ мешавад, аз он Россия бошад? Апа Диля, соз мешавад, Соима. Диля, чӣ гап, гапи документ? Диляҷон, шумо документ дорен, надорен? Чӣ хел кани гап занед? Инҷа имрӯз фақат дар бораи документ. Басир 91, як куртама партом, апаи Сторамо, қадаша калта карда тиен. Майли, вайҷон, Басир 91, мана мошинао дар ёнакам истодааст. Дар рава калта мекунам, метиҳам. Майя Теҷи, ассалому алейкум, апаҷони худам, созен? Соз, Майяҷон, чол дорен? Дар Инстаграм ёфтаматона, коммент мондам, ҳоли бо гап мезанем, худо хоҳад. Сафия Аюбиҳо, тоҷико бисёранд. Бо ҳамин халқи Конибодом тарафи мо дамха бисёранд, ки пурсенкани а Панҷакент ҳастанд, Панҷакентиҳо. Конибодом мо ба анча дур. Майя, духтаро, созен? Майя пурсида истодан духтароя. Фирӯза, через переселенец диплом дар кор нест. Шои ман дошт, ба кор нарафт. Ҳоли манам хеле ният дорам, ки Душанбе раваму ҳамин переселение қати равам, кӯдаком охи чорта, ҳамино якбора бараму амхе кунам, намедонам, чӣ гап мешта бошад. Диля, мо соли 2015 гражданин. Хай, чӣ хел нағз, Диляҷон. Соима, бачам 3 сол хон, айваям отказ омад. Апаи Соима, барои чӣ? Якта ҷани ман хон, бози Барнаул хонда истодааст, якум курсешба надоданд, дуюм курс прямой гражданство доданд сразу. Через ҳавай манам гирифта метонистам. Он рӯз чӣ гуфт, ки ҳамҷанам гуфт, ки метонедам ба шумо гирифта через ман. Баъд ҳеварамам гирифтагӣ, ҳамхе через ягон кас мегирем. Ба фикраму Москва сахт қимат. Майя нағз, апаҷон, шумо чӣ хел? Нағз, Майяҷон, нағз гаштем. Фаберлик амин Тоҷикистон мебуден, ага бо қуш мешудам, кор мекардем. Лукаса Басир. Майя салом, Фирӯза. Майя, хуш омадӣ. Сӯзок ТВ. Раҳмат. Майя теҷи Сафия, шумо куҷода? Сафия да Калугаян. Басир. Хай, ман рафтаранги Тоҷикистон. Бачаҳотон, Басирҷон. Майя, хуш бошен, апаҷони ман. Майли, Басирҷон, Майяҷон, хуш бошен. Дар паноҳи Оллоҳ. Раҳмат, Майяҷон. Сафия, ман Россия, Калугада. Диля, салом, Майя, сози хуби? Диля, шумо да Басир, салом. Майя, апаи Диля, соз, шумо чӣ хел? Диля, раҳмат, соз, Майя. Соима, э, ҳар рӯз як қонун мебиронанд да ҳамин Русия. О, ҳамхел дар Россия ҳар рӯз як қонун мебиронанд. Хай, ҳозир мебиём, қатъӣ гап занам, очам гап занам. Майлаш, Майяҷон, ба азур гап занем. Эфир шаб, апаҷон. А, шаб эфир дорем, на? Худо хоҳад, медароем. Майя, эфир кай гуфта истодем? Меҳратуллоҳ Ҷурақулов, салом. Апа, чӣ ҳол дорем? Раҳмат, Меҳратуллоҳ, шумо чӣ хел? Ман духтаро, Россия чӣ қа гарм. Ҳозир Тоҷикистонам ҳамиқа гарме, ки неки шамолак дораду гарми гарм. Хеле байни Россия гарми гарм шудагӣ мегӯям, нафас кашида намешавад. Як маҳ дигар Россия инқадр гармӣ бисёрам намекунад. Баъд бо кам мешавад рафт. Меҳратулло, чӣ ҳол дорем? Биби Зайнаб, духтаро. Тоҷ влог, салом ба ҳама, созен, апаву хоҳарро. Соз, Тоҷ влог, шумо чӣ хел, хоҳарҷон? Писарчатон чӣ ҳол доранд? Ҳама каса соз гаштӣ? Жукова Людмила, салом. Людмилаҷон, чӣ хел? Любовь, созен? Биби Зайнаб. Каллазардако лабли чанд кардем. Як маҳал мешавад аммо гармиҳои Россия як маҳу гарми безеб мешавад. Фирӯза, рост, апаи Диля, пеш аз соли нав ба рӯймол мешид, баъди соли нав намешавад, гуфтан сурати паспорт. Дар Россия ба рӯймол мешуд, ҳозир намешавад? Суратҳои паспорт ха Тоҷикистон берӯмол мегиранд ку. Тоҷвлог, алҳамдулилло, мо нағз, раҳмат, апа. Нағз бошем, Тоҷвлогҷон. Диля, 15-ум лайк. Моҳҷон, хуш омадӣ. Раҳмат барои лайк, Диляҷон. Ҳар касе лайка намондаша, лайка мона, одами қа бисёр шавад. Кани бинем, эфир то мечаспида мешавад, суҳбат кунем, кани чӣ гап мешавад. Диляҷон, раҳмат. Тоҷвлог, чӣ кор карда гаштем? Ман ҳамин Тоҷвлог канали нағз аз Германия манзараҳои ваёи хушро нишон медиҳанд. Шукр, Людмила, соз, апаҷон. Шамолак, да куҷоем, чо карда гаштем? Ҳаминҷа ҳавлеем, шиштам таги дарахт. Дар хона силат безеб бута. Биби Зайнаб, буғ мешудай гарми иҷа. Ҳо, ҳамиқа гармиш безеб, ки буғ мешавад, нафас кашида намешавад. Фирӯзаҳо, апа, биби Зайнаб, мурдем гармӣ, дар Тоҷикистон гарм. Ҳо, бо дар Тоҷикистон ин қаҳак ҳаво шамол дорад, ини Россия шамолам надорад. Тоҷвлог, ман 16-ум лайка мондам. Раҳмат, раҳмат. Моҳҷон, ҷани холаҷонам, ҳай, 17-ум лайк. Привет, ҷани холаҷонам. Бо ҷани холаҷонам кардем. Ҳар рӯз, ҳар соат номатон алиш мешадам. Тоқи пешак, Фирӯза. Россияда мешид барои мо. Аа, чӣ хел соз? Нағз буд, а? Россия ба рӯймол қатъи шавад агар. Дар Тоҷикистон тамоман рӯймол қатъи иҷозат набуд. Биби Зайнаб, 17-ум лайк ман будам. А, раҳмат, раҳмат, апаҷон. Ха, тоқи ба саруд чӣ кор карда гаштем, додарҷон? Ҷани холаҷонам, ман будам Биби Зайнаб. Ман будам Биби Зайнаб, мечи нестани будед ки. Смайликошон гирья дорад. Бачаҳаки хирая. Ҷани холаҷонам. Ҳай, Россия барои мол мешуд, ҳозир намеша, на? Фирӯза, ман лайка нав мондам. Раҳмат, Фирӯзаҷон, раҳмати калон. Шумо апа бошед, хоҳар бошед. Год рождения ман 82, Фирӯзаҷон. Апа мешавам ё хоҳар? Тоҷ влог. Мо ба ҳаво як офтоби сахт мекунад, баъд боз абр. Ҳозир ҳаминҷа барнома аз Германия гуфтанд, ки борон борида истодааст. Дилия, майли духтаро, камтар кор дорам, баъд меём. Майли, Дилияҷон, коратонро ба ҳазур бинем. Фирӯза, хоҳар. О, хоҳарҷон будем, хайрият. Бо ман гуфтам, агар яке апа бошем, Фирӯза гӯм, хафа нашавем. Фирӯза, чӣ кунем? Сурати паспорт мегирем ё ҳоли гирифтен ё нагирифтен, чӣ хел? Инҷам паспорти хориҷӣ кардам, ман рафтам, ки бечора занакҳои калонсол, мӯи сарушон сабсафед, ҳамноя рӯмолошонро мекашанд, баъд сурат мегиранд. Ҷани холаҷонам, хай, дар паноҳи Аллоҳ бошед, ҳама каса, ман рафтум, кор дорем. Майли, майли, хуш омаден. Хуш омаден. Раҳмат барои дастгириҳотон. Раҳмат, ки бо як як пурсида меистем. Барои ҳамаатон ташаккури зиёд. Обо всём понемногу. Салом алейкум, апашка, 21-ум лайк. Ваалейкум салом. Раҳмат барои лайк, Фирӯза. Вақти супориданда мегирӣ сурат. О, ҳоли шумо супоридем ё не? Супоридам гуфтем, на мефикрам. Обо всём понемногу, дар куҷоен, чӣ ҳол дорен, кани гап занӣ? Амна ина набне. Ина кудакама. Ҳозир дар Тоҷикистон ман инҷа кӯдакон ролик пӯшидагӣ, ролик саворӣ дорам. Ҷани холаҷонам куҷо рафта истода бошанд? Фирӯзаҳо як моҳ мешавад. Баъди 3 моҳ тайёр мешавад, Фирӯза? Ё бояд бисёртар ждать кунем? Паспорт бону намеша? Чия? Майда. Давай я Ҳа, Фирӯзаҷон, шумо дар кадом шаҳр? Бачаи ошиқ добрый. Салом алейкум, апашка, сози, тинҷи, хуби, саломатиҳо хубанд, кӯдако соз, маро шинохти ё не? Бачаи ошиқ добрый. Ваалейкум салом. Соз, нағз, тинҷ, раҳмат. Аз шумо пурсем. Кӯдаком ҳама соз, инҷа роликбозӣ дор. Салом алейкум. Ваалейкум, чӣ хелен? Хуш омадем. Дора саг доштаем ку? Ҳатё қафиридум. Ҳамун сагтон мегардона. Хурӯзу мокёнора. Саги ҳамсоя, апаҷон. Мо як ҳайвоно ягон чи надорем, фақат якта сангпӯш дорем, ҳамҷо мегардад. Мебиёд ин ҳамсоя мераду ин хел мегардон. Ин ҳамсояи мо се аст. Бо чӣ ҳол дорем, камнамо? Бачае ки ошиқ добрый, беҳтарин. Соима Давлат ва Фархорӣ. Шлапата мада наметӣ, мо да ҳаво гарма. Ҳокимҷон, шляпатон ами апаи Соимате. Дар гармӣ пешта корошона бина. Ҷамқа шамола ки нағз шуд, амрӯз офтоб буд, берун набуромадем, ҳозир ами рӯи ҳавлӣ буромадем, иқад шинем шамолак ба. Балгарои чӣ кардан дар кор? Фирӯза мо дар Новгород. Фирӯза 3 моҳда тайёр шавад. О, хачхена. Бо баъди 3 маҳ худо хоҳад табрик мекунем, Фирӯзаҷон. Гражданин Россия мешавед. Тоҷ влог апай Ситора Россия мехоҳен равен? А, Тоҷ влог охи ҳам ният доштем, 4та паспорти хориҷӣ кардам, кӯдакҳо қати бояд пеши дадаҳошон мерафтем, ки раҳо маҳкам шуд, намедонам акнун бо раҳо кушода шавад, бинем чӣ гапу чӣ кору. Ягон Германия, Россия рафтан дар кор. Паспортҳо срокаш буд нашуда, ягон тараф рафтан дар кор. Ҳамқа азоби кашидам барои 4 паспорти кӯдакҳо. Соима Давлатова, Фирӯза чӣ тайёр мешавад? Паспорт? Ҳо, паспорт супурдам гуфта ку Фирӯза. Папаи Соима паспорт баъди 3 моҳ тайёр мешудааст. Фирӯзаҳо апа гражданин. Ани мо ҳайварам гирифтагӣ, ҳозир акнун бояд мо бачаҳо қати рафта мегирифтем, ки хел шуд, бо намедонам чӣ гап мешуда бошад. Чӣ гап мешуда бошад? Кани бинем то вақтҳои роҳ шуда чӣ гап. Як тешад, я ду ҳар деш напӯш. Оли наметони ҳай кара. Соима даҳа назагани мо ҳамқа азоби кашидем барои ҳамин ҳуҷҷат. Фирӯза ҳозир одам камай мегӯянд, 2 моҳда гирифтестиянд бачаҳои шинос. Шинос. Або дар тарафаи шумо Фирӯзаҷон кам одаму вай ку Москва бибис. Соима Ситораҷон мешудайда. Апаи Соима чӣ гуфте нафаҳмидам. Не, як теша, ду теш боша бо нафте. Не, фарқаш не. Намеша ду. Соим Фирӯза шумо дар куҷои? Тоҷ влог фаҳмо апа. Ҳами хел ният дорем оли Тоҷ влогу намедонам чӣ хел мешуда бошад. Соима ба номи ҷанто мегӯм. Ҳа, ҳа. Миё ҷанам қати ягон вай мекунем, худо хоҳад равем кани Москва равем, чӣ гап мешавад Фирӯза. О апаи Соима, шум азоб кашид, селен теорӣ кард гирифт, манда осон шуда. Ҳарчи хел нағз Фирӯзаҷон. Дар манам Фирӯзабону тарафҳои шумо арзонтару ба тез осонтар, дар Москва қийинтар мегӯянд. Я Москва ҳам қимату хай ҳозир бо одам кам шуда бошад, мумкин ҳам Москваам гирифта шавад. Қиматтар назар ба дигар ҷо. Лола Малинова закат салом ба ҳама шумо чӣ хеле. Абаҷони Лола хуш омаден. Видеотона дидам, амқа хушрӯ день рождениятонро вай кардем. Суратҳои мондагӣ, сухан гуфтагӣ бачаҳотон. Бо камен мондам буромадам. Барно бобой ва Тоҷ влог созен, шумо ҷои шуморам боронай. Тоҷ влог барно пурсида истодем. Апаҷони Лола чӣ ҳол дорен, чӣ кор карда гаштен? Фақат ҷои хушрӯ дам гирифта мегарден, а? Лола Малинови закат раҳмати калон. Мастер Холматов, салом алейкум. Валейкум салом. Хуш омаден, Мастер Холматов. Мастер ключ дорен? Мастер Холматов надор. Салом, хуш омадем. Ключо ман наметиҳам, апаи Соима. Фирӯзаҳо осон меган инҷада. Тарафаи шумо ҳам кам одаму вай Москва центр ку амхе серодаму баъд қиматтар гуфтан, гражданство гирифтан. Ҳевари ман Саранск рафта гирифта, бо Москва омадан. Тоҷ Влог, алҳамдулиллаҳ, нағз, раҳмат. Не, ҳозир офтоби сӯзон, апаи Барно, шумо чӣ хелен, апа? Фирӯза, апаи Соима, шумо гирифтен? Не, оли азоб кашида истам, мегӯянд ку Лола. Кори мо ҳамин гаштан ҳозир. Кардан фақат. Соима, салом гуфта истодем, апаи Лола. Тоҷ Влог, худо ба орзуи некатон расем, апаи Ситора. Раҳмат, раҳмат, хоҳарҷон. Барно Бобоева, мешасоз ҷои мо борон. Талтон чандай мара апа гуфтем. Тоҷ Влог. Соима, не, охи Фирӯзаҷон, мо да вид на жительство супордем, отказ омадина. Апаи Соима, зиқ шудена? Мастер Холматов, як трактор вайрон шудай, бояд ки соз кунам, ключ боша битен, як соата бармегардам. Мастер Холматов, ҳам ключи зангзадагиам нест дар ин канали ман. Соима Давлатова, салом, Лолахон, созен, хубен? Чандай ман просто апа гуфта. Соима, нағз, шумо чӣ хеле? Барно Бобоева, ман 1997. Тоҷ Влог, духтарҳо, ки инстаграм дорад, бинен меҳмони тарафи инстаграм ман, номаш Тоҷ Влог. Биёед меҳмонӣ тарафи инстаграми Тоҷ Влог. Лола Малинова, заказ, Ситора, чӣ орзу доред? Апаи Лолае, ҳаминҷа дар бораи чи документкунӣ гап задам, ман гуфтам монам амхе ният қати чорта паспорти хориҷӣ кардам кӯдакон ба ки мерем, гуфта ки яке ин раҳо маҳкам шуд, амхе мондем, ин паспортҳо срокаш гузарадага азобои ман чӣ мешавад? Темур 88 24 лайк, раҳмат, раҳмат, бародари азиз, раҳмати калон. Соима, мо шукри худо гаштем, Лолахон. Тоҷ Блога, фаҳмо, Барно. Темур 88, хуш омадем. Лола Малинова, заказ, шумо чени бачаи ман будем, 1997. Барно, а чени бачаи шумо, апаи Лола. Аҳмад калонем, 97 год рождения. Темур, бо таҷдид кун паспортотона, буд шуд агар. Аст ҳоли ин кӯдаки майдакем 2 солаю калониҳо 5 сола боша, 5 сола. Ҳоли буд шудагӣ не. Соима, Лолахон, таваллуди шумо чанд? Ясмин Сабр. Апаи Лола, таваллуди шумо чанд гуфта истодем, апаи Соима? Ман баробари шумо ба фикрам, апаи Лола, апаи Соима. Калонтар боша. Сагча ҳамсоя қақ гуфта истодааст. Як шамолаки хушрӯ шуд. Салқинак. Темур 88, гражданство дорен? Дар Россия ин шуда куҷое? Соима Давлат, ба ҳама қазо бай дар бораи. Хеле ҷоҳо ба чӣ мегӯян, ку иқад бай намекунад, давдабаш камтар. Аммо аз шаҳру ваёш вобаста. Роҳи рост, ҳазорум лайка мондам. Раҳмат, роҳи рост, барои ҳазорум лайк. Ҳам мешам Тоҷ Влог. Ами Тоҷ Влог башавем, дӯстони азиз, номи каналашон Тоҷ Влог. Лола Малиновый закат, ҳамаш нағз мешавад, ба орзуятон мерасед. Ҳозир ҳама хориҷӣ рафтостианд, шумо Россия омаданӣ. Ман, апаҷон, росташа гӯям, тамоман ами Тоҷикистон ҳеҷ ҷо рафтанӣ нею, не ки бояд равем. Бачаҳо пеши дадам мерем, мегӯянд ҳар рӯз. Роҳи рост ключ, роҳи рост ключ надорам. Соима Давлатова, дӯстам, пул кор мекунӣ, бо замак да ҳамин худшон меравад. Ҳо, Лола закат, ман 45, 45 сола будем, апаи Лола, апаи Соима. Чени шумо нестам? Ман мегӯям, ки ҳами Германия равем, ози Германия хубтар. Ҳаме дома шавҳарам дар Москва корашон соз, барои қа мехоҳам, ки Москва бошем. Лола, ҳеҷ кас намебинад. Апаи Соима, диден, апаи Лола навистагиашона бо удалить кардам. Дида бошен шуд. Роҳи рост, додар боше, ака боше, ман ключ надорам. Канали ман бе ключ. Соима, ҳа, ман ҳам 76 таваллудам, 45 дугона будем, агар не, Лолахон. О, ман гуфтам, ҳами апаи Соима хати баробар апаи Лола. Бо апаи Зайнабам, ба фикрам, ҳа, баробари шумо апаи Зайнаб ҳастанд, Зайнаб, биби Зайнаб Саидалиева. Дар ҳами Ютуб ҳамсолем. Апаи Шаҳло калонтар. Ё баробарем, Шаҳло? Ҳама калономон Саъдияхон. Худо ба шукр, Соима не, Шайнаб 80, Зайнаб 80 таваллудаш. Апаи Зайнаб 80, ман 2 сол калон будем. Лола Малинова закат, дугона, ман ягон дугона надорам. Ана акнун дугона мешавем ами апаи Соима хати апаи Лола. Апаи Фариштамо чӣ? Апаи Соима? Апаи Фариштамо чанд сола? Соима, Шаҳлохон аймо 2 сол калон. Апаи Шаҳло 2 сол калон, а? Апаи Фариштамоҳ баробари кӣ бошанд? Казан теҷе. Соима, хайр, чӣ гап не, дугона мешем, худтона дур накашем. Тоҷикем, сонешба. Апаи Зайнаб гап мезананд. Хай, ҳеҷ гап не, гуфтем. Дугона мешем. Худтона дур накашем, тоҷикем, сонешба. Соима, Фаришта 78. 2 сол аз шумо майда будем, а? 78 бошанд, апаи Фаришта баробари мардаки ман буда инҷа. Шумо апаи Соима акам қати баробар, акои мо 76, 72, 70, баъд 68 акаомам хеле солашон. Бо 78 ҳам дорам ака. 80, худам 82. Мо ҳафт бача, як духтар, як худи ман. Сакча ҳамсояи мо дам намегирад. Соима ҳамо дар группа апаву хоҳар шудагием. Э, ҳоли апаи Соима чӣ? Яй пенза гуфта истода буданд, ки ҳам группа ба мана қош кунем гуфта. Апаи Шаҳлои мегум гуфтам, фаромӯш кард. Апаи Шаҳлои гум кани қош мекунанд ё намекунанд, чӣ гап боша? Фаҳмидем, апаи Соима? Соима ҳама рафтанд чӣ? Лола. Дар ватан ҳаст дугона, лекин инҷода ман дугона бозӣ накардам. Вақте ки мо омадем, Россия тоҷик набуд. Барои ҳамин мумкин. Ҳо, пеш тоҷико кам буданд, ҳозир бисёр шудагӣ. Чанд сол шуд, апаи Лола, шумо дар Россия? Соима, пенза духтари чақчақия кӯш куна ва мешава. Ҳо, ва Зебунисо гуфта истода буданд, ки мана дар ҳамун каналтон қош кунед. Апаи Шаҳлои гум чӣ кунам? Қош кунам. Лола, Соима мешем дугона. Лола Малинова зака 22 сол. Ваҳ, апаи Лола 22 сол. Кӯдако майда майда рафта буда гендя. Бачатон майда будаст ки рафтем. Ман мактаба бачаам яксола буд. Ҳо, ҳамин майдача буда дида охи. Бачаам яксола буд, фархорӣ буд дига фархорӣ. Апаи Соима созем хубем апашка Лола. Ҳозир 23 сола фархорӣ ма кам-кам кор даем. Раҳмат, Окимҷон. Соима Давлатова фархорӣ мо соз худакат сози гуфтум шляпата мара те гурехтӣ. Окимҷон ҳамин шляпаи охи дар апаи Соима те дар картошка реза кунӣ мепӯшам. Апаи Соима ҳар рӯз ҳамун картошка реза мекунӣ ё бо ягон кори дигар хелам ҳаст? Фархорӣ механд. Боз мегурезан охи апаи Соима бекорам шляпае гуфтем. Лола Малинови закат Соима шумо дар куҷо? Соима ҳо зарур мерем, не кори дигар нестай. Ҳо ҳар рӯз мерем, не кори дигар нестай. Фархорӣ кам-кам кор даем, я медурам, бо мебурам. Фархорӣ шукри Худо раҳмат, саломат боши апашка. Ҳокимҷон кор карда истодем. Чӣ кор карда истодем, Ҳокимҷон? Ба говое меҷӯшанд, гов меапаи Соима донҷа фархорӣ ки 23 солаи амгулима. Бачаи апаи Лола, апаи Лола 23 сола. Баробари Ҳокимҷон. Соима морам Татаристонда неки ай Казан 400 километр дур. Апай Соимаам дар ҳамон тарафи Татаристон, фақат аз Казан 400 километр дур. Соима Давлатова не, ҳозир нав кардай фермаша. Фаҳмо. Лола Малинова куҷода? Шаҳратон аген, апай Соима? Аз Татаристон 400 километр бошад, анча дур будем. Аз Казан. Ҳозир нав кардай фермаша. Апаи Соимаам балкон будагиҳои чӯбатон қад зада зада фурорем. Соима Давлатова Челнида нею, совхози Татаристонда, Тукаевки район. Тукаевки райондаст. Апаи Лола? Челнида, Челнида нею, совхози Татаристонда, Тукаевки район. Тукаевки райондаст. Монед, апаҷон, роликай куна ёд гирам. Аҳмадҷон? Чӣ? Ролик? Озмет. Соима Давлатова Челнинею, совхоз Татаристон. Лола, Ситора, чанд соат ҷамъ кардӣ? Соатам оли, апаҷон, кам. Оли 1000 соат шуд, оли 3000-и дигар дар кор барои монетизатсия кушода шудан. Ини шумо, апаи Лола, сообщество кушода шуд ё не оли? Сообществои ман дина кушода шуд, апаҷон. Лола Малина, понятно, Соима. Сообществоим дина кушода шуд, хурсанд шудам, бо ин қад сообщество мондам видеома. Оли акнун чӣ кардан дар кор? Навози эфирама мондам, кани бинам чӣ хел мешавад гуфта. Лола Малинова закат не ҳозир. Сообщество кушода шуд. Акнун монетизатсия намедонам дар Тоҷикистон нест гуфта истодем. Мешуда бошад ё не, хай соатҳома ҷамъ кунам, агар нашавад, через Москва мекушоям. Лола Малин не ҳозир. Соима Давлат биёен меҳмони Лолахон. Фархорӣ удалить кардан, Фархорӣ апашкаҳо басе надояд. Бо як бор салом, Соима Давлат ва бо куҷо Фархорӣ мегурезӣ? Лола Соима, шумоям блогер? Ин кас подписчики беҳтарин. Фархорӣ, валейкум салом, хуш омадӣ, апашка. Пухтупазҳои апаи Соима я канали апаи Шаҳлобу тамошо кунем, апаи Лола. Хуш омадӣ, апашка. Фархорӣ, рости кор даём. Раҳмат, Окимҷон. Лола Малиновой закат. Басир, привет. Барно Бубоева, апаи Басир, шуден коротона? Соима Давлатова не, блогер не, просто дастгирӣ. Подписчики хуб аста. Басир Навдяк, хуш бошен. Ҳоли апаи Соимаам оҳиста оҳиста блогер мекунем. Апаи Соима ранги ман чанд сол мегардем дар ютубу, баъд блогер мешавем. Басир Навдяк, хуш бошен. Раҳмат, Басир Навдяк. Лола Малинова закат, шумо манда ҳастед, Соима. Овоз чӣ хел? Овоз ҳаст ё нест? Метарсам, ки ам мечаспа. Дина шаб соати якам қак кардам, ки эфир сартиам нашуд. Мо тоҷикем, Фархорӣ, валейкум салом, хуш омадӣ. Мо тоҷикем, требарат, духтаро, ҳама каса созем. Мо тоҷикем, духтаро, ҳама каса созакем. Чӣ ҳол дорен? Басир навдяк часпид ку Лола Малим бо меги дугона. Шодӣ, шодӣ, салом алейкум, валейкум салом, хуш омаден, дугона. Шодӣ, шодӣ, созен, назен ҳама каса. Соима Давлатова ҳава гӯен, дугона Лола. Дебо Теҷеке, салом, валейкум салом, Дебо Теҷеке, хуш омаден. Мо тоҷикем, хуш омаден. Раҳмат барои лайк. Мо тоҷикем. Кор надоштум, кӯдакоро айберун. Басир, созен, хубе, апашка, саломатиятон хуба, бибим хати бобом созан. Ҳокимҷон пурсида истоданд. Соима ҳамаша ай балкон ба химчак зада зада фуроварданшон. Шумо манда ҳастед, Соима, гуфта истоден. Нақс кардем, апай Соимаҷон. Басир, салом, мама, чити дебо сози, апа, дебо ҳама беключ. О, инҷа беключ, дебо. Шодӣ, шодӣ, апа, ҳама тинҷи, раҳмат. Шодӣ, шодӣ, Соима шудам, Лола намша ғамша, дугона, ғамша нахӯрем, гуфта истодем, апай Соима. Шодӣ, шодӣ, вич, хоҳарҷон, чӣ ҳол дорен, дар куҷоен, чӣ кор карда гаштем? Мо тинч, инҷа шамолак, берун биромадем, бачаҳо доду вой дорам. Дар оликҷа Соима, шодӣ, мо соз, худат созӣ? Дебо инҷа беключ, охи ключ надора. Басир навдяк, марам эфирома сар кунам, кӯмак ба дастгирӣ мекунед як соатӣ? Ҳо, Басирҷон, чӣ ва не, кай сар мекунед? Лола Малинов закат, майли, хайр, назмонед, мо як берун равем. Майли, апаҷони Лола, раҳмати калон барои дастгирӣ, раҳмат, ки бо мо ҳастед. Соима Давлатова, мо тоҷикем, сози, хубӣ? Басир навдяк, кай эфир сар метен, кадом чӣ қати программа? Ҳамин программаи май стрим кас қати ман мекунам, ҳамин нағз ба фикрам, вай дорам, абинзон нашуд, намедонам чӣ ба маҳкам шудагӣ. Восточная колорит, Нодира, ассалому алейкум, валейкум салом, хуш омадед, Нодира. Басир навдяк, лив кати насиб маҳкам буд, кушода шуд. Лив маҳкам, ами аз он манам маҳкам буд, мумкин кушода шуда бошад, а? Восточная Нодира, Нодира гуфтан гирифт. Нодира, саломат бошед, раҳмат, шумоам саломат бошед, Нодираҷон. Соима Давлат ва Нодира, номи англиситон хин, хуш омадӣ. Апаи Соима, хуш омадӣ, гуфта истодаи Нодира бону. Нодираҷон, монетизатсия ҳоли кушода нашудааст. Сообщество кушода шуд, сообщество кушода шуд. Нодира, муборак бошад. Дидам ҳозир, илоҳо ваяшам планатон шавад. А, раҳмат, раҳмат, Нодираҷон. Чӣ мекунам? Акнун ҳамин соат ҷамъ шавад, соатам бисёр кам, ҳоли соатам кам. Соатам буд шавад, баъд монетизатсия кушода мекунад ку. Ин соата вай карда истодем ҷамъ. Худо хоҳад, мешавад. Шодӣ, шодӣ. Хесе, салом, апаҷон. Болишти бо кружок метонед духтан? Хесе, чӣ гуфтем? Мама блогер, сесеюм лайк. Раҳмат, раҳмат, мама блогер, хуш омадем. Раҳмат. Соз, шумо чӣ хел? Чӣ ҳол дорен? Сообщество кушода шуд, табрик як бори дигар. Ман дина буд сообществои шумои дида, як вақт гуфтам, ки хай баробар чӣ карда будем. Подписчикомон ҷамъ шуд, кани як бинам, аз они манам кушода шуд ё не. Даром ки каналам сообщество кушода шудагӣ, хурсанд шудам. Мам, салом, созен? Соз, мамаҷон. Мама блогер, раҳмат. Ба шумоям раҳмат, ки дастгирӣ мебиёед. Чӣ кор карда гаштем? Духтарчатон соз? Ами сурати главный духтаратон? Восточный. Нодира, ман иштирок мекардаму кор ба 32-юм лайка ман мондам. Хай, ба ҳама. Майли, Нодираҷон, хуш омадед. Шаҳлои Наҷмӣ, боло. Чӣ навигариҳо даштем? Имотона наёфтам, апаи Шаҳло. Бояд ду сети дига чӣ дорам. Дарёи Зарафшона снимать кардаги, бози лаби дарё рафта истодем, мепартофтам. Ҳа, ҳозир ҳамҷа кӯдако қати прогулка биромадем, як лаби дарё равем. Эфир доштам, сообщение шумо мебиёд, ҳамаш омад. Гуфтам, баъди эфир медаром, кани чӣ чӣ бошаду сообщение чи, апаи Шаҳло чӣ партофта бошам гуфта, оле надидам. Мама блогер, салом, апаи Шаҳло. Шаҳло Наҷмиддин, салом ба ҳаматон. Нафаҳмидам, Шаҳлои мешад. Мама блогер, саломатиё хуб? Шаҳлои Наҷмиддин, хубен, тинҷен? Хуб, раҳмат, апаҷон, аз шумо пурсем. Шаҳлои Наҷмиддин, мама блогер, салом. Хесе, як бори дигар ҳамин гапи нависагиетона фаҳмонед. Болишти подушкая духтанаша нишон тиҳам, че нишон тиҳам? Хушрӯ нависен, ман албатта нишон метиҳам видео карда. Мана, мо аби дарё рафта истодем, ҳамақа одам бисёр, офтоб шишт, салқини, ҳама медаванд тарафи. Навороро бо ватсап парто. Якта партофтам, ҳоли нарафтааст, апаи Шаҳло. Гуфтам, якта партом кани, мерад ё не? Мама блогер, салом, апаҷони Шаҳло. Шаҳлои Наҷмӣ, мама блогер, сози? Мама мешавад, шукри Худо, апаҷон. Мария, салом, мама блогер. Эфир тамом шид, ман успеть накардам. Мария, Мария, ма Машаям, мама блогер. А, Маша, чӣ хел, чӣ ҳол дорем? Хуш омадем. Хесе, болиш бо кружок ранги қолин пад дорад. Ҳа, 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 фаҳмо. Метавонам, ман сӯзанашам дорам. Худо хоҳад, видео мекунам, мепартом. Мама блогер, ҳозир нав мекунам бо мама блогер. Мариям, сози, хуби? Маша, сози, хуби? Мария, Мария, Маша ча буде? На медонам. Мария, Мария, ма Маша. Мама блогер, соато чанд шуд? Мама блогер, соататон чанд шуд? Соат буд шуд ё не? Акнун апаи Шаҳло ё не, ё шумо метавонед доллари ҷиқида дигарро ба пул гузаронда? Ами чӣ кнопка? Мария, ма ай шумо. И хафа шудаги бисёра мо. Барои чӣ, Мария? Ман нафаҳмидам. Барои чӣ хафа мешем? Кани гап занем. Садои Зарафшон, садои Зарафшон. Манам мо дар лаби дарёи Зарафшон. Хесе, илтимос, видео карда партоед, раҳмат, апаҷон. Албатта мекунам, хесе. Тарзиам чандта болиш дӯхтагӣ ман. Хеле мезани, а сӯзан қати. Сӯзани дароз ручка барӣ. А худо хоҳад, видео карда мепартам. Чӣ ба Маша? Кани гап занӣ? Мария, як рӯз эфиртон даромада смайлик мондам, шумоё санҷидам. Мана ҳарчи гуфтем, дасташ шикан. Э, ман смайлик моно ба хе намегӯям, Машаҷон. Вай дизлайк мон нагуфтагӣ ман, шумо фаҳмида хафа шудем. Бахшиши зиёд. Барои смайлик ман хеле намегӯям. Ман смайлик ҳам ту остаак удалить мекунам, тамом. Мумкин немегӯям ку апаи Шаҳлои Амино. Дастачка. Наход дастачка надгӯям барои смайлик, дизлайк мо нагуфтам. Фақат ами нигоҳ кунед, ҳозирам якта дизлайк дорам. Боша. Садои шумо нағз меапад. Нағз садои Зарафшон, шумо чӣ кунед, Мария? Баъд смайлик ма гирифтам. Ромадам. А, бахшиш. Барои смайлик не, барои ам дизлайк гуфтагӣ шумо хато фаҳмидагӣ. Мама блогер, як ключ де. Мама блогер, ключ надорам. Канали мана Ютуб ключаша маҳкам кардагӣ. Ҳо, Мария, ма ҳам дизлайк фақат аз ман ҷони Маша. Смайлик ба габа ҳамун дизлайк ба ман хафа шудагӣ. Садои лайка гиред. Раҳмат, садои Зарафшон. Бежан, салом алейкум, лайка қапед. Раҳмат, Бежан, хуш омадед. Хесе, илоҳи Аллоҳ шуморо бо аҳлу оилатон умри дароз, ризқи фароз, имони боқувват, барори кор насиб гардонад. Ман номам Оиша. Раҳмат, Оишаҷон, раҳмати калон барои дуои некатон. Мама блогер. Иҷа гап зада намешавад, бисёр мечаспад. Бежан, чӣ хел, чӣ ҳол дорен? Хесе, хуш омаден. Марияҷон, хуш омаден. Кани гап занем, бо чӣ гапу, чӣ хату, чӣ хабар. Инҷа ҳами одам бисёре будаст, ки бемаска омадем. Овоз дарёи Зарафшон гӯш кунем. Оишаҷон, тарафои мо биё. Мария, Оиша, иҷадам ҳастӣ? Бежан, саломат боше. Раҳмат, раҳмат, додари азиз. Даст ба даст кунем, даст. Мама, чӣ ба мечаспад, апаҷон истора? Медонам, лаби дарё омадем, барои ин бошад. На ман начаспида истодааст ку? Офтоб шита истодаса. Мо инҷа закат тамошо омадем. Па одам бисёре, ки закат тамошо мебинем. Ту болои вай буда. Жукова Людмила, куҷои прогулка баромадӣ, чӣ? Ҳо, Муҳаббатҷон, вай баромадем. Лаби дарёи Зарафшон омадем. Мақа одам бисёр. Офтоб шита истодасу. Шамолак, салқинак. Ҳаво гарм шуд, ҳама ҳамин тарафо медава. Инҷа кам одам гуфта омадем, ки пури одам. Ҳама селфи карда истода, суратгирӣ, видеогирӣ. Мама блогер, ана соз шуда, апаҷон. Хесе, ман дар ғарибӣ ҳастум, апаҷон. Хай, ҳамаи ғариборо нигоҳ дорад, хоҳари ширин. Худо хоҳад, ҳамун видео кӯшиш мекунам. Як видеои хушро карда роӣ мекунам, албатта. Бежан, сир дарё ё ин ки Зарафшон? Зарафшон, Бежан, Зарафшон. Сирдарё да Хуҷанд ку, мо ба Зарафшон. Айни Панҷакен Зарафшон, дарёи Зарафшон мебиёд. Варзоб сарашу. Кани шинем, иқа кани шамола. Жукова Людмила, эҳтиёт шавем, дарёи Зарафшон опасно. О, опасно, ҳам қад бисёри шудааст, обаш калон шудагӣ. Обаш тез ку, барои ҳамин опасно. Моҳидориам биромадем ку. Удучка мондаги моҳӣ дошта истоде. Ками гап занен, чӣ хату хабар? Инҷа связь шудааст, начаспи тамома. Ҳозир меши. Апаи Шаҳло инқадр видео кунам, рӯя кунам дарёя. Манзарои хушрӯ дар кор мегам барои вая қиссаҳошон. Эфира. Аня худи ютуб ҳаст? Ҳоли ини ютуба дар мондааст. Хай, кани гап занен, чӣ хату чӣ хабар? Мама блогер куҷо шунен, гап занен. Ман нав омада шиштам ҳоле. Иқа суҳбат кунем гуфта. Сафарбеки давлат, иқа ключитон роӣ кунам? Ҳо, Сафарбек. Хуш омаден, ключ роӣ кунен. Давбек ключо. Ана ютуб кашида намедонам барои чӣ боша. Ҳозир надорам. Дам чи ютуб бача ма кашидаги. Якта ключи зангзадагиам надошт. Бошад, ин тараф рафта шумо? Инҷа шамол. Калон шудааст. Наздик надавед. Инҷам шамол ку. Гап занен, чӣ хату хабар? Ҷа ҳама моҳидора омдагине. Ҷои соз истед, ки гӯшома роши дошт. Раҳимов савол, Раҳимов ключ де. Раҳимов ключ надорад апат. Ютуб ганда мебинад мана. Ключом кашида гирифтагӣ. Як ключаки зангзадагӣ доштам, ҳаваям гирифт. Овози мошино тарах парах карда гузашта истодаям болои мост. Муҳаббат чӣ кор карда гашти ино? Эфироба камнамо. Ҷо, ҷа? Гуфтам либоси гарм пӯшид. Чӣ гуфте бачи? Чӣ? Коронавирус ба? Ҳичи ҳами хона баши. Ха. Хона шитен охе. Э, мошин, мошин. Ҳама мошин омада. Болои мост. А? Аҳмад нахӯрдем? Ма ки дугоне? Э, ино қити кам не? Кати ки омадагӣ шумо? Кати ки омадагӣ?